абу али ҳусейн ибни абдуллоҳ ибни ҳасан ибни али ибни сино. сино намехост назди ин золим ки аз ғуломӣ ба подшоҳӣ расида буд сархам кунад ва шабонгаҳ пинҳонӣ бо дӯсташ дарбори маъмунро тарк намуданд. сино биёбони қаракумро пушти сар карда ба эрони ҷанубӣ ба дарбори қобус рафт. дар ин ҷо ӯ яке аз бузургтарин асарҳояш алқонун фи тибро навишт. чаро то охири ҳаёташ дар назди қобус намонд ба ҳеҷ кас маълум нест. наздикиҳои соли 1023 ба эрони марказӣ ба ҳамадон меравад. боз амиреро аз дарди шикам табобат мекунад ва дар дарбори ӯ вазир мешавад. сино ба амир тағйир додани системаи идоракунӣ, ташвиқ додани системаи артишро пешниҳод мекунад. аммо ин ба ҳамон наздикони дарбор на он қадар писанд буд. сино дар ин ҷо душманон пайдо мекунад, ӯро дастгир мекунанд, ӯ 4 моҳи ҳаёташро дар зиндон мегузаронад. чӣ гуна аз зиндон баромаданаш маълум нест. тахминҳо ҳастанд ки ӯ бародараш ва шогирдашро зархарид, яъне ба ивази маблағ аз зиндон озод карданд ва онҳо ба исфаҳон сафар карданд. дар исфаҳон ин марди бузург ба дарбори ала ад-даул роҳ меёбад. қисми зиёди асарҳояшро дар ҳамин ҷо навистааст. ғазнавӣ аз пайи дастгир кардани сино 30 адад аксҳои ӯро ба тамоми ҳудуди кишвараш равон кард, аммо ба сино даст ёфта натавонист. пас аз он ба ҷомондаи ӯ масъуди ғазнавӣ ба исфаҳон ҳуҷум кард, хонаи синоро валангор кард ва ҳамаи асарҳояшро сӯзонд. афсус ки ҳангоме ки ақидаҳои сино ақидаҳои комил буданд, аз дасти баъзе ҳукмронҳо то замони мо ин асарҳо нарасиданд. ӯ дар ҷанг ала ад-даулро ҳамроҳӣ кард ва дар роҳ ба ин ҷанг соли 1037 вафот кард. ӯро дар ҳамадон ба хок супорданд. соҳаҳое ки сино аввалин шуда кашф кардааст: нақши пардаи чашм, функсияи мағзи сар ва аз мағзи сар вобаста будани ҳамаи асабҳо, таъсири иқлим ва саломатӣ, вуҷуд доштани бактерияҳо ва бисёр чизҳои дигар. хеле ки худи ӯ мегӯяд ва шогирдонаш тасдиқ мекунанд, ӯ хело зиёд менавишт ва барои болидашавии рӯҳаш май менӯшид. дар бораи дин ақидаи сино чунин буд: худованд дуньёро сохт ва ба ин вазифаи ӯ тамом. ҳамаи чизҳои дигарро баъдан худи инсонҳо бофтанд. ҳам барои он ки май менӯшид, ҳам барои он ки ин гуна гуфторҳо дошт, ӯро кофир меномиданд. сино дар ин бора чӣ мегӯяд? куфри чумане газофу осон набувад, маҳкамтар аз имони ман имон набувад. дар даҳр чуман якеву он ҳам кофир, пас дар ҳама даҳр як мусалмон набувад.